20 ایول президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва суҳбат бо аҳли заҳмат бо сафари корӣ ба ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ташриф оварданд. сафари кории президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ифтитоҳи бинои раёсати молияи Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ оғоз ёфт. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои раёсати молия дар ноҳия илова ба нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо усули муосири меъморӣ бо маблағгузории Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи муосир бунёд гардид. масоати умумии бино 749 метри мураббаъро ташкил дода, он аз 3 ошшона ва 12 ҳуҷраи корӣ, толори калон ва хурди маҷлис иборат мебошад. дар иншооти нав барои фаъолияти босамари 30 корманди соҳаи молияи ноҳия шароити корӣ муҳайё гардидааст. биное ки то ин давра буд сохтмони соли 1953 аз хишти хом бинои фарсуда буд, умуман ба талаботи замон ҷавобгӯ набуд. шукрона истиқлолият ки имрӯз мо бо чунин бино расидем. дар ҳақиқат бо бунёди чунин бинои замонавӣ, таҷҳизотҳои замонавӣ, компютеркунонӣ барои ҷавонони имрӯза кор осон буда, фаъолияти хизматрасонӣ ҳам ба мардум беҳ хоҳад шуд. соҳаи молияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати соҳиби истиқлолӣ пешрафта гардида, сол то сол буҷети давлатӣ афзоиш ёфта истодааст. боиси хурсандии мо кормандони раёсати Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия аст имрӯз, ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави замонавӣ раёсати Вазорати молия дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ кушода ва истифода дода шуд. аз ин рӯ аз номи тамоми кормандони раёсати Вазорати молия дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва пешвои муаззами миллат барои таваҷҷӯҳ ва ғамхориашон нисбати кормандони соҳа изҳори сипос ва миннатдорӣ баён менамоям. аснои шиносоӣ бо шароиту имконоти корӣ дар бинои нави раёсати молияи ноҳия сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, кормандонро барои татбиқи босамари талаботи молиявӣ, мақсаддор истифода бурдани маблағҳои буҷетӣ, роҳандозии дақиқу дурусти ҳисоботи молиявӣ ва омӯзиши низоми муосири молиявӣ вазифадор намуданд. сохтмони бино аз моҳи апрели соли 2024 аз тарафи коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Имрон Сармоя оғоз ёфта буд. дар атрофи бино корҳои ободонӣ анҷом дода шуда, гулу бута ва дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ онро зиннат бахшидааст. роҳравҳои назди бино сафолакпӯш карда шудааст. намои берунаи бино ва қомат афрохтани он ба ҳусни маркази ноҳия зебоӣ тоза зам кардааст.